салом дӯстони азиз, салом подписчикони GOL.TJ, салом ба касоне ки наворо тамошо мекунанд. имрӯз якчанд хабарҳоро баҳри шумо омода кардаем ва пешкаш мекунем. муҳорибае ки дер боз интизораш будем. рӯзи 9 феврал Анвар Чиргизов бар зидди НУРУЛЛО АЛИЕВ бояд ки рақобат мекарданд, аммо мутаассифона ин муҳориба бекор карда шуд. сабаб ин НУРУЛЛО АЛИЕВ мебошад, чунки ин муҳориба бояд ки дар вазни 70 кг барпо мешуд. вале НУРУЛЛО АЛИЕВ бошад вазнашро то 71 кг 850 г поён карда тавонист тамом. аз ин рӯ ин рақобат бекор карда шуд. барои НУРУЛЛО АЛИЕВ якчанд пешниҳодҳо карданд, аммо ӯ розӣ нашуд. марҳамат, якчанд пешниҳодҳоро шумо худатон бинед. Первое — это желтая карточка. Второе — это бой не за пояс чемпиона лиги GFC. акнун ёдовар мешавем ки барои камарбанди GFC, яъне чӣ хеле ки мегӯянд главни бой, аз они варзишгари бразилӣ Жоа Пауло де Моура бар зидди варзишгари рус Гаджира Баданов мешавад. ва дӯстони азиз, фикр мекунам ки ин хабари хуб ҳам набуд, вале мо ба ҳар ҳол ба НУРУЛЛО АЛИЕВ бурдборӣ ва камёбиҳоро таманно дорем. ба нафароне ки дастаҳои овозадори ҷаҳонро мухлисӣ мекунанд хабари хуш нест. Ювентус ба дастаи Верона 2-1 мағлуб шуд. Боруссия Дортмунд ба дастаи Байер 4-3 мағлуб шуд. Валенсия бошад ба дастаи Хетафе 3-0 мағлуб шуд. дастаи Барселона низ ба дастаи Атлетик бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуд. ва инчунин Реал Мадрид 4-3 ба дастаи Реал Соседад мағлуб гашт. боз як хабари нохуши дигар. хуб, мутаассифона дар бозии Африка 2020 дастаи Тоҷикистон бо Туркменистон қувваозмоӣ намекунад. сабаб ин коронавирус. боз як хабари нохуши дигар. Сомон Маҳмадбеков ва Беҳрӯзи Хоҷазода дар мусобиқаи Paris Grand Slam ҷои 7-ро ишғол намуданд. ин буд хабарҳои нохуши ҳафта. ташаккур ки бо мо будед. хайр дӯстони азиз, то барномаи оянда.